ассалому алайкум дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ҳамин додарака дар киҷои дидӣ занг бизанед. Номаш Табаров Меҳроб Нуралиевич 2001 аз шаҳри Фархори Тоҷикистон. Додари мо як 8 рӯз пеш ё 6 рӯз пеш аз тарафи дедовский меброи ай хона бедарак мешавад. Ягон касали рӯҳӣ бигем припадка хеле чизона нестай бародаро, аммо хак замони ҳамин хеле фитнаву қапоқапия хай аделое ки медонистанд аҳли байдаш дидан ҳамаи ҷора. Дигар ягон роҳ нест ки маҷбур шидан дар рӯи экран. Ҳар як касеро мо дар рӯи экран мебинем, аз маҷбурӣ, аз хеле ин сахтӣ аст ки бад мемонем. дӯстон, худованд ин дарда ҳеҷ каса нишон надиҳад. Аз ҳар як қадами шумо ба хотири худо, ба хотири ҳамин ҳармати мо, ҳамин рӯзи ҷамъа хоҳиш мекунам навора лайкакотона бигузоред, навора паҳн кунед то ин додарча ёб шавад. Додарҷон дар ҷое бошед занг бизан ба аҳли байта ки ташвишанд. бачаҳо замони боз ҳам мегӯям хатаре, эҳтиёт боше. ин меган ку ин хеле кори сахте, на ҳар каси мефаҳмад. Фақат аҳли байча Аллоҳ сабр бития. Раҳмат барои ҳама. дӯстони азиз, мо хеле маҷбур мешавем ки як каса рӯи экран барорем. Набораи мо ҳам хеле деҳқониам, монтажи шантаж муқимала хума наметунем. ин Меҳробҷонам бигем як 5-6 рӯз кофта истодиянаш. илтимос хоҳиш мекунам ки бародаро ҳамин бародара дар киҷои де занг бизанед. илтимос борам я лайк комментария мемонед, қаминат накунед. ин дарда шахсе мефаҳма аҳли байдаш, фарзандаш гумшудаги. Алло дарди ҳеҷ ката набинам. илтимос ҳамин навора паҳн кунед, сторис кунед, дар группаҳо партоед. Алло ба аҳли байти сабр тия. худо нигаҳдор.